Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба назди қабре омад, ки соҳиби он қабр азоб дода мешуд. Гуфт: ин шахс гӯшти мардумро мехӯрд, яъне ғайбат мекард. Ҳастанд баъзе инсонҳое, ки мардумро дар борааш суханҳо мегӯянд. Ва агар бигӯӣ, ки эй бародар, ин ғайбат аст, мегӯяд: ман ин суханҳоро дар рӯяш ҳам мегӯям. Бародари азизам, ин сухане, ки ту мегӯӣ, ки ман метавонам онро дар рӯяш ҳам бигӯям, ин ғайбатро бароят ҳалол намесозад. Агар ту ӯро дар рӯяш гуфтӣ, ту гӯё ӯро насиҳат кардаӣ. Аммо вақте ки аз пушташ гап мезанӣ, ту чӣ фоидае ба даст меорӣ? Ман ҳадисеро хондаам, ки ҳаргоҳ бихоҳам дар бораи касе чизе бигӯям, ин ҳадис маро маҷбур мекунад, ки пеш аз чизе гуфтан бояд хуб фикр кунам. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: дар шаби меърож ман ба қавме гузар кардам, ки нохунҳое аз мис доштанд ва бо он рӯ ва синаи худро меканданд. Гуфтам: эй Ҷабраил, онҳо кистанд? Гуфт: онҳо касонеанд, ки гӯштҳои мардумро мехӯрданд, яъне ғайбат мекарданд ва ба обрӯи мардум дастдарозӣ мекарданд. Худоё, паноҳ. Хуб, ҳаргоҳ ки туро ғайбат кунанд, чӣ фоидае ба ту мерасад? Ҳаргоҳ туро касе ғайбат кард, аз некиҳои он шахс ба андозаи ғайбаташ ба ту мерасад. Ҳар қадар туро зиёд ғайбат кунанд, ҳамон қадар аз ҳасаноташро соҳиб мешавӣ. Бечора аст он, ки туро ғайбат мекунад. Қасам ба Худо, бечора аст. Ва он касе, ки дар маҷлис менишинад ва аз ину он ғайбат мекунад, бехабар аст аз оне, ки некиҳои кардаашро ба он шахс медиҳад. Агар некиҳояш тамом шавад ва ғайбаташ ҳоло ҳам идома дошта бошад, инҷо кор тамом намешавад. Зеро ононе, ки ғайбат мекунанд, агар некиҳояшон тамом шуд, аз гуноҳи ғайбатшуда мегиранд ва ба гуноҳи ғайбаткунанда мегузоранд. Аз ин сабаб вақте марде ба Фузайл ибни Аёз гуфт: фалонӣ маро ғайбат мекунад, гуфт: ӯ хайри зиёде дар ҳаққи ту кардааст. Яъне ӯ мегӯяд: хушо бар ҳолат, шод шав. Абдураҳмон Маҳдӣ мегӯяд: агар ман анҷом додани гуноҳро бад намедидам, ҳар оина орзу мекардам, ки ҳар ки дар рӯи замин аст, маро ғайбат кунад. Мегӯяд: чӣ чизе туро дар рӯзи қиёмат хушҳол мекунад? Аз оне, ки ҳасанотеро, ки дар номаи аъмолат мебинӣ, ҳол он ки барои ба даст овардани он коре накардаӣ. Ба Худо савганд, ман ҳайрони касонеам, ки шабҳои дароз менишинанд ва он ҳасаноте, ки бо чӣ мушкилиҳо ба даст овардаанд, бо ду дасти адаб ба дигарон ҳадя мекунанд. Аз он вақте ки дар маҷлис нишинанд, барои яке аз ҳасаноташ медиҳад, барои дигаре аз ибодатҳояш медиҳад. Чунон дар тақсим кардани ҳасаноташ сахӣ мешавад, ки шояд чизе барояш намемонад. Яъне ҳамаро ғайбат мекунад. Ривоят кардаанд, ки марде Ҳасан раҳимаҳуллоҳро ғайбат кард ва Ҳасан барои ӯ ҳадияе равон кард ва ба ӯ гуфт: ба ман гуфтаанд, ки ту аз ҳасанотат ба ман ҳадия додаӣ ва ин ҳадияи ман дар муқобили он ҳадияҳои туст. Абдуллоҳ ибни Муборак мегӯяд: агар мехостам касеро ғайбат кунам, ҳар оина он кас падар ё модарам буд, зеро онҳо аз дигарон дида барои гирифтани ҳасанотам мустаҳиқтаранд. Субҳоналлоҳ, ин фикрҳоро бубинед. Шояд яке мегӯяд: ман дар гузашта чандин нафаронро ғайбат кардаам, оё биравам ва аз онҳо бахшиш бипурсам? На, на, ин ҳалли дигаре дорад. Роҳи ҳаллро бароятон пас аз як мавзӯи дигаре мегӯям ва ин аз ғайбат дида сахттар аст. Ин суханчинӣ аст ва суханчинӣ аз ғайбат фарқ дорад. Фарқ байни ғайбату суханчинӣ дар он аст, ки ту аз пушти касе сухан мегӯӣ, ки ӯ дар он маҷлис набошад. Аммо суханчинӣ он аст, ки ту сухани якеро бурда ба дигаре мерасонӣ. Агар ба касе бигӯӣ, ки фалонӣ туро чунину чунон гуфт, бидон, ки ту суханчинӣ кардаӣ. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз назди ду қабре мегузаштанд. Гуфтанд: ин дуро азоб медиҳанд на ба хотири гуноҳи калоне, аммо якеашро барои он ки аз пешобаш хуб пок намешуд ва аммо дигарашро бошад, байни мардум бо ғайбату суханчинӣ машғул буд. Худоё, паноҳ. Ҳар инсоне дар боби ғайбат ва суханчинӣ яке аз ин се нафар аст, шахси чоруме нест. Мисол, дар ғайбаткунӣ ту ё ғайбаткунанда ҳастӣ, ки ман умед дорам ту аз чунин набошӣ, зеро ки гуноҳаш аз дуи дигар сахттар аст, ё ин ки ғайбат карда шудаӣ ва хушо бар ҳолат, ки туро ғайбат мекунанд, зеро ин дар миёни он се шахс хушбахттарини онҳост. Чаро? Зеро бароят ҳасаноте бе ягон заҳмат мерасад. Ё ин ки касе ҳастӣ, ки ғайбатро гӯш мекунӣ. Агар ту аз шахси севумӣ бошӣ, ту дар як ҳолате қарор дорӣ, ки агар аз он наҷот ёфтӣ, як подошеро соҳиб мешавӣ, ки он подош пардае байни ту ва байни оташи ҷаҳаннам мешавад. Ва он ҳолат ин аст, ки ту аз бародарат, ки назди ту ғайбаташ мекунанд, муҳофизат кунӣ ва нагузорӣ то касеро дар назди ту ғайбат кунанд. Ба ғайбаткунанда бигӯ: мебахшид, бародар, ин бародари мо назди мо нест, лутфан дар борааш чизе нагӯ. Зеро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: ҳар ки обрӯи бародарашро нигаҳ дошт, Ин ҳиҷобе мегардад, ки ӯро аз оташи ҷаҳаннам наҷот медиҳад. Ва дар суханчинӣ низ ту яке аз се нафарӣ. Ё ин ки ту худ суханчинӣ мекунӣ ва ман умед дорам, ки ту суханчин нестӣ, ё шахсе ҳастӣ, ки суханатро бурда расонидаанд, яъне сухани гуфтаатро ба дигар кас расонидаанд. Ва ин ду ҳолат дорад. Ё ин ки туро туҳмат кардаанд, ки ту суханро гуфтаӣ, ҳол он ки ту ин суханро нагуфтаӣ. Ва хушо ба ҳолат, зеро туро ғайбат кардаанд ва ту ҳасаноти зиёдеро соҳиб шудаӣ. Аммо ҳолати дуввумӣ бошад, дар ҳақиқат ту ин суханро гуфтаӣ ва бояд аз ин кори кардаат тавба бикунӣ, зеро ин ғайбат аст. Аммо шахси саввум касе аст, ки дар наздаш суханчинӣ кардаанд. Агар ту дар ин ҳолат бошӣ, бояд ки ба ҳуҷуме тайёр бошӣ. Аз се чиз бояд муҳофизат кунӣ. Аввал бояд аз дилат муҳофизат кунӣ. Нагузор то ба дилат он шахсро бад бинӣ, балки набояд он суханчинро бовар кунӣ. Дуввум, аз гӯшат муҳофизат кун. Гапҳои суханчинонро гӯш накун, балки онҳоро дар ҷояшон бинишинон. Саввум, забонатро муҳофизат кун ва суханҳои гуфтаи ӯро дар назди дигаре такрор накун, ки фалонӣ дар ҳаққи ман чунину чунон гуфтааст, то ту низ яке аз суханчинон набошӣ. Ба суханчинон бовар накунед. Уламо мегӯянд, ҳар ки назди ту суханчинӣ кард, сухани туро ба дигарон низ мерасонад. Ва ҳар касе ки дашноми бародаратро барояд расонид, дар ҳақиқат худи ҳамон шахс аст, ки туро дашном додааст. Чӣ хел? Зеро тире, ки аз сӯи бародарат баромада буд, он дар замин афтод ва ба ту нарасида буд ва ту аз он хабар надоштӣ, ва ин суханчин омад ва он тирро бардошта ба дилат зад. Шояд яке бигӯяд, ки ман дар гузашта ғайбату суханчинӣ кардаам, акнун чӣ кор бояд кунам? Роҳи ҳаллаш чист? Оё назди касе, ки ӯро ғайбат кардаам, биравам ва бигӯям, то маро бубахшад? Аз ҳама кори дуруст назди уламо он аст, ки ту бояд ӯро хабар накунӣ, зеро ин чиз як бадбиниеро нисбат ба ту дар дили ӯ пайдо мекунад. Ва ғайбату суханчинӣ ҳам ба он хотир ҳаром карда шудааст, то кинаву бадбинӣ нисбати якдигар дар дилҳо пайдо нашавад. Ва ту чӣ гуна мехоҳӣ бо хабар карданат кинаро дар дили ӯ бикорӣ? На, ин корро накун. Шояд яке бигӯяд, пас он ҳасаноте, ки ман аз даст додаам, чӣ мешавад? Зеро бо сабаби ғайбату суханчиниам рӯзи қиёмат аз ман гирифта мешавад. Натарс, инҷо ҳалле аст, ки уламо онро зикр кардаанд. Ин аст он ҳал: ту бояд чӣ гунае ки ӯро ғайбат кардӣ, дар ҳаққаш бояд дуо кунӣ, то ин ки он миқдор ҳасаноте ба ӯ бирасад, ки аз ту дар рӯзи қиёмат ба сабаби ғайбат карданат гирифта мешавад. Ва инчунин фариштаҳое ҳастанд, ки бо дуои кардаи ту ҷавоб дода мегӯянд: «Омин ва бар ту низ чунин бод». Яъне ту ҳамон савоберо, ки ба ӯ мехоҳӣ, ба ту низ дода мешавад, чуноне ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд. Ва кӯшиш кун, то ҳамеша ӯро бо сифатҳои хубе, ки дорад, таъриф кунӣ, то хатоятро ислоҳ кунӣ. Қатода разиаллоҳу анҳу мегӯяд: сеяки азоби қабр аз ғайбат ва сеяки дигараш аз суханчинӣ аст. Агар ту ғайбату суханчиниро тарк кардӣ, аз се ду ҳиссаи азоби қабр наҷот ёфтӣ. Аз Худованд мехоҳам, то забонҳои моро нигаҳбон бошад ва қабрҳои моро боғе аз боғҳои ҷаннат бигардонад ва моро аз бошандагони Фирдавси Аъло бигардонад. Омин.